хеле ки гуфтем бародаро 14 сотих замин буда. бародари азиз, система полни системаи шаҳр кардагиай. Канализатсия, об, свет 24 соат. Красни линия доштаи бу. бародари азиз, ҳозир ман абзори полни хонаро шумо дар ишон метавонед дӯстон. Техпаспорт, сертификат, ҳуҷҷатош 100%. бародари азиз, дар описании ҳамин видео ман чотка адресҳои хонаро шумода менависам. номерои телефони соҳибхонаро дар рӯи экран мемонам. бародаро, марҳамат, харидори аниқ бошед, занг занед. марҳамат, ҳозир ман абзори хонаро шумо дар ишон метавонам. ассалому алайкум бародари азиз, хуш омадед ба канали ман. Канали ман номаш калиди хона. дӯстои азиз, ман барои шумо як хонаи арзони, бигем беҳади бад арзон, коттедж, сифати олӣ, ремонти бигем бақувват дӯстон, дар тарафи перекроскаи аэропорт мешавад. ҳамин перекроскаи аэропорт аз син шаҳри бохтар омаданда то ҳамин хонаи моро тақрибан 2 километр роҳ аст дӯстон. анамин хонае ки дидесен, анамин хонае дӯстои азиз, як этаж, 2 этаж, даромадгоҳда як меҳмонхонаи калон. обши ҳисоб кардам дӯстон, ҳозир хонаро назар гузарондум, 10 хона аст. дар ҳамин ҳавлӣ 10. ин двореци мо барои як оила не, балки барои 4 оила аст. бародари азиз, марҳамат, тамошо кунед чӣ хел двореци боҳашамат аст дӯстон. чӣ хеле ки гуфтем дӯстон, ай перекроскаи аэропорт, ай тарафи шаҳри бохтар меомадагӣ 2 километр то ҳамин хонаи мо аст. омадем, ҳамин хонаи мо мешавад. дӯстони азиз, марҳамат, дарвозаи мо, границаи мо деволи зард маълум аст. ҳаминҷо буд мешавад. рафтем, мо дуруи хонаро абзорша шумо дар ишон метавонед дӯстон. марҳамат, ба ҳазур шумо тамошо кунед. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ай ҳавли ҳамин ҳавли дарвозата ки дар омадем, паноҳгоҳи мошин, стоянка барои мошин мешавад дӯстон. ҳамин бошад хонаи мо мешавад. нигоҳ кунед, двухэтажни дворец мегӯянд ира. марҳамат, дар даромадгоҳи мо дасти роста як кати чӯбӣ хушрӯ мондагӣ, инаиҷа бошад меҳмонхона мешавад дӯстон. ӯ тараф бошад ҳоҷатхонаи беруна, баняи беруна мешавад. марҳамат, ай ҳамин хона сар мекунем. дӯстони азиз, ин меҳмонхонаи мо аст. якум этаж, хонаи мардако. шароити шаҳр ремонти олӣ кардагӣ дӯсто. рафтем далши усра мекунем. паси хона қати озод мо метавонем гир бигардем. 1 метр ҷой. хеле ҷойро гуфтем, баняи берунӣ, ҳоҷатхонаи берунӣ. биё шумо як бор ишон метавонам ҳаминро дӯстон. нигоҳ кунед, канализатсия гуфтем дорад, септи кардагӣ ки 20 солаҳо да бас дай бародаро. ҳоҷатхона, баня, гирди хона ҳуй. сар мекунем, даруни хонаҳоро абзорша. бо як навеси дига мешавад бари коттеҷи мо да. бисмилло гуфта медурем. якум этажа хонаш. не як хона. ремонти замонавӣ дӯстон. меравем, тарафи литсавои хона мешавад. рӯи хонаи мо сини агарота нигоҳ мекунад дӯстон. 14 сотих заминае гуфтем. нигоҳ кунед, оғилбачаву анҷомхонаву аловхонаву хонаи зимистоншинак ҳамаш ӯ тараф даст аст. агаро дар ашқа коридагӣ. анами рӯи хонаи мо мешавад дӯстон. марҳамат, даруни хонаро мебинем. анами даруни хона мешавад дӯстон. нигоҳ кунед, ин хеле лесиса ба сӯи боло. янаи кухни сар мекунем. якум этажи мо да кухни калон. нигоҳ кунед, ҳама шароитиш қатӣ қоидавӣ. бинед дӯстон, ин тараф бошад як хонаи спалня мешавад баъди кухнии мо. ин буд якум этажи мо дӯстон. якум этаж. мо мерем дуюм этаж. ногуфта намонем, таги лестнисаҳои мо да кладовка кардагианд. иштам, ина иштам. ҷои курпаву курпачамонӣ дӯстон. рафтем, дуюм этажа мебинем. ин хеле лестиса мебурем, дуюм этажи мо мешавад. нигоҳ кунед, анам хел
дӯстони азиз, дим этажи мо як хона, ду хона, ана мешавад се хона, ана мешавад чор хона. Бинем хонаш сар мекунем. Марҳамат, тамошо мекунем хонара. ин хона дӯстон, қатъи ӯ хона дар дарунаш баня доштааст, яъне ҳамом. дӯстони азиз, рафтем ӯ хонаша мебинем. марҳамат, нешам спальни қоидави хушрӯ, инҷаштам ҳамон. Чӣ хеле гуфтем, иш қатъи уш дим этажда қарор доранд. ё ин тараф бошад сеюм хонара мебинем. Инаш бошад дӯстон сеюм хона, ишам спальни. рафтем хонаи ташкилӣ. марҳамат дӯстон, бисмилло кунем. Марҳамат, дастархони мо тайёр, тамоми нӯшу неъмат дунё ҳаст. Хонара ба анами дастархонаш қатӣ. Ина и буд чорум хонаи мо дӯстони азиз. дӯстони азиз, якум этаж, дим этажа двореци моро дидем. Мефурмем аллесиса, як кам тараки дига ҳавлира ма шумо да ишон метам. хулоса бародари азиз, хонара дидем. видеора дароз намекунем бародари азиз. марҳамат, хонаи мо абзора дидем. хонаи беҳтарине ба фикри ман. агароти кушоди калон, аловхона бо тамоми чизи чорааш, дегдонча, дегдон, ҳамаш, хонаи зимистоншинак, ҳезмхона, усу, поёнда оғил метонен молам бикунен. ҳамаш қоидави дӯстои азиз. бародари азиз, ман чӣ гуфтанем? 99% чизи чорааш қатъи хона. аз хона як чиз фақат гирифта мешавад, курпаву курпача. дигар ягон чӣ гирифта намешавад дӯстон. марҳамат, дар рӯи экран номерои телефони соҳибхонаро менависем. марҳамат, харидори аниқ бошем бародаро, занг бизанед. нархи хона бошад бародаро 1 миллиону 550 000 сомонӣ бародаро.